Кабирӣ, кампири модари ту дар болои дастони мо ҷон дод, аммо фарзанди террористашро интизор набуд. Агар одам ба падару модари худ, ки ба умеди фарзанд гуфта, нури чашм гуфта калон мекунад, эҳтирому эътиқод надошта бошад, магар аз чунин ашхос барои дар рӯзи мотави ҳамсояи худ, ҳамватани худ сугворӣ кардан бӯи умед ҳаст? Пас аз чунин шахсе, ки ҳатто баландтарин муқаддасоти ҳаёти инсон, модар, дар наздаш арзише надошта бошад, чӣ ҷои гила аст? Барои ӯ бар инҳо ватану миллат фақат моле буда метавонанд барои фурӯш. Магар Кабирӣ имкон надошт, ки барои иштирок дар ҷанозаи модараш ба зодгоҳаш ояд, ҳолон ки дар ҳамон шабу рӯз миёни шаҳри Москва ва Душанбе даҳҳо хатсайрҳои ҳавоию заминӣ вуҷуд доштанд?